салом алайкум бародаро. Аввалан хуш омадем ба канали мо. Чӣ хеле гуфтем дар каналмон яне ки видео кардагем. Ин видео ки тамошо дорем, дар ин видео чӣ хеле подписчик, лайк, просмотр дар Instagram зиёд кардана нишон медиҳем. Аввалан бояд чӯ кунем? Подписчик, лайк, просмотра через ҳанами сайте ки ман ситишка мемонам, через нами сайт яне ки зиёд мекунем. Номи сайт wix.ru яне ки мебинем нами ҳамун сайта подписчика через ҳами сайт зиёд мекунем. Аввалан чӯ мекунем бародарон? Нами болои wix.ru дар меҷихем, ҳами ссилкаро скопировать мекунем. Дар болош намедонем, болош яне ки дунуш намедонем айҷа. Болош дар меҷихем истем, копироватш мекунем. Вақте копироватш кардем, баъд дальнейши мебурем Chrome, сайти Chrome дар медуроем. ҳамун чизе ки мо скопировать кардем, введите адрес яне ки поезда ҳамуро вставит мекунем. Яне хеле вставитш мекунем, ҳам мебурояд. ҳамун чизе ки скопировать кардем, ҳамира яне ки ҳаминҷода поезда менависем, мемонем, вставит мекунем, поезд метем. Вақте ки поезд додем, инҷо мебурояд бародаро. Инами ҳамун сайте ки wix.ru ки гуфтем через ҳамин сайт подписчик, лайк, просмотр зиёд мекунем. Ин ҳамон чон мекунем, вход регистратсия мекунем. Вақте ки мо якум одир омаде, яне ки логин парол мепурса. Вақте ки мо якум одир омаде, мо логин парол надорем, мо бояд регистратсия кунем. Яне ки мо дар сайт якум бор омаде ҳастем, ними регистратсия кардане. Аввал регистратсия мекунем, баъд вход мекунем, яне ки баъд сайт медуроем. дар инҷа регистратсия яне ки чон мекунем бародаро? Якумш дар имейл мона мемонем, регистратсия кардан дар имейл мемонем. бародаре ки мисол намедонанд имейлшон чие, просто настройка медурой. Телефонои мисол телефони мада номаш Google, мисол Google да медурой. яне ки имейлта дида метавонӣ. Мисол имейна tajzona.vip@gmail.com ай gmail май мумкин шумо шумо да мисол шумо чизе боша, мисол мебинедш, мисол ма tajzona.vip ман мисол gmail ма мезанам, имейл ма tajzona.vip. бародаро ами значоки мисол gmail ам фромӯш накунед, аморо мондан дар кор на gmail.com. баъдан логин шуда бародаро, хутон логинша придумал мекунед. Чӣ логине ки мисол хутон монинаш, фақат просто фромӯш накунед. мисол метавонед ки логин пароли Instagram намонед, вообще диҷа дар корам нест. Просто ано монед ки фромӯш накунед. баъд мисол ки сайт омадем, ба ҳамин медурем tajzona.vip. мисол ман хамира мондам, айдли худам мондам, шумо тесем фото монед. Паролшам бародаро ҳаму хутон придумат кунед. мисол пароли Instagram, ҷа ягом ҷуда ягом чиз дар кор нест. Просто дар сайт регистратсия мекунед. мисол логин парол мисол чизро хутон мемонед ки мисол фромӯш накунед. мисол ки айдир омадем, ба ҳамин логин парол мисол сайт медуроем. ҳамин сайте ки мисол подписчик, лайк, просмотри шуморо зиёд мекунад. мисол аз ман як парол айдили худам мемонам. шумо метавонед мемонед. баъд паролҳо ҳардушон бояд як бошанд. Катаки парол мемонӣ, ҳардуш як парола мемонӣ, яъни робот мекунӣ. баъд бародаро бисёр одамон мисол яъни робота проблемашон мешавад. яъни робота намефаҳманд. вақте яъни робота меҷиҳед, хеле вақт суратҳо мебурад, мега вибр, ҳамуро вибр кунед, ҳамун яъни робот мешавад. вақте ки мо ҳамаинро пур кардем, регистратсия мекунем. вақте ки регистратсия кардем, ваш аккаунт бил успешно создан. ҳамин хел мебурад. агар ҳамин хел буровард, значит мо уже тонистем ки мисол регистратсия шавем. вақте ки регистратсия шидем, баъд вход мекунем. мисол аз мо регистратсия кардем, аккаунтмон сохта шид, вход мекунем. яъне ки ҳамун логин пароле ки уҷа задем, имейл бе имейли ҳамун логин парола, мисол ма tajzona.vip мондам логин ма, ҳамонро мезанем, парола мезанем, бо яъни робот меҷиқем. тамом мо задем, мисол ҳамаша кардем, тамом вуити мекунем, уже худаш сайт медурояд. ина бародаро, мо уже сайт омадем. дар бои wix.ru айдим чап боло дар меҷихем, главни сайт меяд. инҷа главни сайт инами ҳамон сайте ки мисол мо подписчик, лайка зиёд мекунем, мо уже регистратсия кардем. далниш ма оз мефаҳмам ки хеле яне ки заказ, тарзи заказ кардан оз нишон медиҳам. баъд дар сайт метавонӣ ки мисол ҳам бепул подпис заказ кунӣ, ҳам ба пул бихарӣ. яъне ки вақте заказ карданда ту мисол ду роҳ дорӣ. мисол метавонӣ ки пополнить баланс, яъне ки пул парто, метавонӣ заработа, яъне ки кор кунӣ, бихарӣ. дар сайт мисол подписчик, лайк, просмотр чизе ки мехарӣ ҳамаш нарх доранд ва ту метавонӣ ки мисол пополнить баланс кунӣ, бихарӣ, ё ки заработа дар он сайта пул кор кунӣ, бихарӣ. ман дар бораи пополнить баланс, заработа ҳозир баъд ами мефаҳмонам. ҳозир якум дар бораи яъне ки чӣ хел заказ кардан аввал шумо дар бифаҳмонам, баъд дар бораи чӣ хел пополнить баланса, чӣ хел заработат кардан, ҳозир дар борааш бо пула маълумот метавонам. якум мо заказ мекунем. мо заказ кардем, ҳаминҷо мебурад бародаро. мисол категория, вид накрутки, ссилка, количество и ҳамаш тарзи заказ кардана, ё ки мисол сидела заказ мекунем, ҳаминҷо мебурояд. и тарзи подписчик, лайк, просмотр заказ карданай. баъд далниши чӣ мекунем бародаро? мисол намиҷаем якум категория. дар вақте ки омадем, мисол категория нависагай, виберити категория нависандагия, дар боло ҳами виберити категория меҷиқем, мебурад. мисол ту метавонӣ подписчик, лайк, просмотр, комментар аст, мисол дигар сайтода мисол накрутка кунӣ. и категория, яъне ки намудое ки накрутка кардан метавонӣ. мисол ҳозир мо дар подписчик дар корай, подписчик Instagram якум нишон медиҳам, подписчик Instagram, диҳимш дар вид накрутки дадидем бародаро.
вид накрутки да меҷихем и мисол намудои намудоам подписчикои мисол чӣ намуд подписчик мисол мехоҳӣ заказ кунӣ. Ман асла ном яне ки мисол бисёр бародаро гуфтан мегӯянд ки мисол фейк мезанӣ, мисол фейкаш 12-15 ки мебинед ин фейка. намудои созаш ин 23 рубла сар мешавад. Ман рости гап худам 23 рубла баъд 27 рубла заказ мекунам, баъд 0.37 рубл мегӯянд 0.37 сента 4 инамиёш созанд, баъд 100% реални активни одамон хиронги шай. Хулас ё намудои подписчикои оз ман дар бораи ҳамиш нишон метавам 0.23 сента ки ман бисёр вақт заказ мекунам 0.23 сент ҳазори яне ки шуморашай мисол нархшай мисол 1000 подписчик нарх дора. Чӣ хел мисол подписчик заказ карда мешавад. сайти мисол сайти хеле дахил заказ карда намешавад, барои ки мисол меҷихем ҷои ссилка скопировать надора. Барои заказ кардан мисол як сайти дигаре медоред, сайти дигаре та поист метем. Мисол сайти асосӣ ма Тоҷзона ай сайти ки шумо бинед, мисол ман ба ин сайтам медорам, ссилкаша скопировать мекунам, заказ карда метавонам. Мисол ними дистрос се нихтаи боло, ними дистрос боло дако ҳамора меҷихем скопировать ур профил мебурад поинда. ҳамун се нихтаи боло меза скопировать ур профил мекунем. Иҷа яне ки ба сайти хеле дақиқта гирифта намешавад, барои ки ами хеле меҷиқи ҷои скопировать ур профил намебурад, ба дигар сайт мегирам ссилкара да иҷа медорой ҷои ссилкада ҳамун ссилкае ки иҷа гирифтӣ ҳамура мемонӣ. баъд количествода чанд хел ки мисол дар корта 100 та заказ кардани 500 та заказ кардани мисол чанде хел заказ кардани мезани, баъд поиништа нархш мебурад на бародаро 1000 таш 23 сентай бажда ба рублан мебурад 19 рубл шид мисол 20000 яне ки хулас ин нарх набошад. мисол 1000 подписчик 23 сентай 23 сент хел нохати 4 сомон мешавад ба фикрам ҳам қариб 4 сомон мешавад, яне ки 1000 подписчик нархаш 4 сомон ай. баъд чӣ хел пура гузарондан оз дар ниши видео ма мефаҳмонам. мисол ҳамун доллар ки ҷо биёем мисол чӣ кунем, яне ки ин тарзи ҳамин мисол подписчик заказ кардан ҳамун заказат мекунем подписчик уже яне ки задане мешавад уже медонед подписчикот мия заказат мекунем тамом мисол вибр кади ссилка пилка ҳамара монди нарх намуд ҳамон мия. баъд чӣ хел лайк заказ кунем бо ҳам подписчик дар ҳам категория дар якум да меҷихем лайкиш мемонем вид накрутки да мисол намуди накруткара мегирем ё мисол намудои мисол лайкҳои качествошунай мисол комиша хитони вибр кунем, не ки ман вас намунам 0.34 сента баъд не 48 сента заказ мекунам. ҳамин намудо мада маъқула не ки ман ҳамин намудоша заказ мекунем. мисол якча вибр мекунем 0.34 вибр кардем дар инҷа ҷои ссилкаи чира мемонем. мисол та сурата мисол агар лайк задани бошӣ ҳамун хесе нихтаи болора меҷихем ссилкаи сурата мегирем. мисол сурата кардани бошин копировать ссилку мекунем осонай бародаро. ё ки мисол агар видеора гирифта мешунам видео дорам ҳамин хел мисол меҷихем копировать ссилку ссилкае ки скопировать кардем ҷои ссилкада мемонемаш количествода чанд хел мисол дар кораймона мезанем. мисол чанде хита фура мисол 10 та мефура 100 та мефура 200 та мефура мисол вақте ки задем мисол 5000 мисол 16 рубл шид иҷа 18 сент шид 16 рубл яне ки чанд сум мешавам тахмин 3 сум мешавам хел мешава ба фикрам яне ки 5000 рост яне ки нархо хеле арзонанд гарин арзонанд. мисол як сарфам брем бисёр сайти сурай просмотр мисол аз ман чӣ хел просмотр заказ кардан нишон метам. просмотро фарқ надора ко намудеша вибр кунед мисол якм дим сем чорум ҳамаи миё мисол созанд комиша хитон форатон идам ранги ҳамун бародаро медроем. мисол ида мисол просмотр фақат дар видео мешавад. мисол ҳамун видео да медроем ссилкаша ҳам хи кабира ссилка мекунем тамом ҷои ссилкада ссилкаи ҳамура мемонем количество чанд просмотре ки дар коромона мезанем тамом заказа мекунем. мисол 5000 просмотр 2 рубл шид 0.03 сент шид 2 рублаш 30 мешавад 30 дирами хел мешавад. нархо бисёр арзонай. тамом заказат мекунем заказат мияд тамом ин хел кор дора. баъд бо бародаро гуфтан чӣ хел просмотри история бигирем. мисол ишам осона просмотро да медорем ина просмотре ки дар поя мебинем ҳамаи просмотри сторисанд комеша мисол хона фора мисол вибр мекунем ямашон просмотри сторисанд ки историотона мебинанд. мисол якча вибр мекунем да иҷам ҷои ссилкада и ссилкара намеёнем бародаро ҷои ссилкаи ида ссилкаи историяра намеёнем да иҷа ссилкаи сайта мемонем селиком ссилкаи сайта мемонем. мисол бояд историёи ами сайта бибинанд. мисол ин сайти асосӣ ма ай сайтам ки дуромадам сайта ур профилса скопировать мекунам ане ки ҳамун селиком сайта ур профилса скопировать мекунам да инҷа мемонам селиком ссилкаи сайта мемонам ане ки баъд чанд қедар кор ма мисол 1000 просмотр сторис мемонам 1 рубл мешане ки 20 динам та 1000 просмотр история заказ мекунем. тамом заказат мекунем заказои кадагит бе малол бе ягон проблема ҳама каш мия.
بعد وقتی заказ کردی برای заказота дидан маи заказ медорӣ ки ту пеш заказ кардӣ бибинӣ ки чанд қаш монда пуршид ё камаш рафтак маи заказ медорӣ мисоли нами заказҳои кадаги мисол кай даташ кай заказ кардӣ чанд қа заказ кардӣ яъне ки гузаштай назгашта завершон шида нашидай инами хеле баъд баъзе подписчикое ки мисол заказ мекунӣ подписчик лайк просмотр ки хел значок дора ин значок маъноеро дора ки мисол вастанавид мекунӣ яъне ки гарантӣ дора ҳамун намуд ҳамин хел дошта бошад значит гарантӣ дора вақте ки мисол ту 1000 подписчик заказ кардӣ подписчикот мисол 10-20 кам шид ҳамин ҷо инам кнопкара дидӣ инам кнопкара меҷихен мисол ҳамуе ки кам шидаги вастанавид меша яъне ки гарантӣ дошта боша агар инам кнопкаи рефил меҷихем медурем мисол ҳамун заказ кардагиро меёбем меҷихемеш тамом яъне ки ҳамун кам шидагиёш вастанавид меша ин маъни ҳамира дора яъне ки маъни вастанавид кардани подписчикора дора баъд ки мо гуфтем яъне ки нарх навора ки дидем яъне ки чӣ хел заказ канем мо метавонем мисол папалинт баланс канем заработат канем озам барои ман папалинт баланс яъне ки сумакиша нишон метавонам баъд дар бораи чӣ хел бепулша нишон метавонам бепулш рост дигар кантара қина мумкин ки бисёр бародаро ки нишонам битан накунанд папалинт балансш рост гап осонтарака ва фикрам бисёриҳо ҳамина мекунанд папалинт баланс меҷихем барои яъне ки пул гузарондан мо дар ҳами картҳо даркора мисол киви ма дар видео ки мебинем ма киви кашлокша нишон метавонам яъне ки чӣ хел киви кашлок мисол дар сайт пул партоем наличка пул партоем баъд заказ канем барои заказ кардан яъне ки через киви кашлок мо бояд аввал мисол агар программаша надошта бошем программаро скачат мекунем ма дар нишози баъд нишон метавонам яъне ки мезанем чанд сум дар кобуша мезгавонемш дар инҷа меброя мисол чанд рубля ки гузаштак оз ма чӣ хел ай сайт да яъне ки дар уҷа пула партана оз нишон метавонам ки идентификатсия кардем ҳамаша буд кардем чӣ хел дар сайт пул партана оз нишон метавонам папалинт баланс мекунем киви кашлока вибр мекунем мисол чанд қайки гузаронданем вибр мекунем ҷада мисол чӣ хел гуфтам доллар нархо мисол доллар вибр мекунем ҷа мебурад ки чанд рубл мешава мисол 50 сенташ 42 рубл мешава нами парада бовардаги ҷа мо медонем ки чанд рубл дорем дар киви кашлок вақте пула гузарондем ҷа мебурад ку мисол чанде вибр кардем дали мекунем папалинт мекунем инем ҷа мебурад инем ҷа дар вақте биромад ҷа номер мепурса мисол ҳамун номере ки киви кашлок тайку ҳамун номери хита мезанӣ номери киви кашлоке ки мисол идентификатсияш карди пулш партии ҳамонро мезанӣ мисол ман хима мезанам аввал 992 пешаи монем бародаро плюс 992 ман мисол 55 87 80 87 80 номерои киви кашлок май мисол шумо чанде боша уҷа ман тарзи регистратсия нишон додам у киви кашлоки дига каса нишон додам ман хел каги бад вақте ки задем дуромадем иҷа аҳамият битем войти по смс мекунем яъне ки иҷа парол малол намезанем войти по смс мекунем вақте войти по смс кардем запросид код мекунем номероро задем войти кардем ки войти по смс мекунем запросид код мекунем баъд муддане ки код мия ози код бояд биамада кода ҳамиҷа мезанем далши войти мекунем уже ки инам омад код 067221 вақте ки мисол мо ҳами кода задем кода ҳамиҷа мезанем уже далши медура уже карта сохранение мешавад дигар дофаи дигар не ки ин кодора намезанем вақте ки мисол кода задем дуромадем тамом инҷа дар меброя агар мо пул дошта бошем гузарондаш мешавад ман 42 рубл мен ки 50 сент гузарондани будам 42 рубл мешава ман 6 рубл дорам дар киви кашлокам гузаронда намеша агар ки мисол ман медоштем инҷои далидан ки папалинт мебромад вақте папалинт ҷиқидам ман дар просто сообщение меомад сообщение подтверждающее сообщениеро инҷа дар мезадам тамом пул дар сайт мезгашт уже аллакай пул дар сайт мезгашт тамом ман ки сайт медромадам уже пул дар сайт гузарондагиай ва баъд ман метавонистам мисол чизе форам заказ канам яъне ки ҳамин хел мекунем тамом баъд пул дар сайт мезгара инамҷа мебура мисол чандқа рубле ки гузаштак мисол гузарондем ҳаминҷа мебуроя и тарзи яъне ки папалинт баланс шай ози ма тарзи яъне ки бо чӣ хел заработат кардан яъне ки гуфтам ки бепулам заказ кардан меша просто бепул заказ карданаш кантара қина оз ман тарзи заработатша нишон метавонам заработат медуроем инамҷа мебурая бародаро привязат аккаунт нависондагия дидем ана ин привязат аккаунта меҷихем болоям привязат аккаунта инҷа меброя ки мега ки инстаграм та мезанӣ дар ҷа чо мекунем мисол оз ман нишон метавонам иҷа баъд инстаграм та бизанӣ дар инстаграм як просто так як инстаграм месозем ба фикрам инстаграм сохта наметавонем фарқ надорад чизе боша як инстаграм месозем бояд инстаграми сохтагии шумо нигоҳ ки чӣ дошта боша бояд ҳадди ақал 6 та публикатсия дошта боша 6 соат фарқ надорад чизе боша 6 публикатсия дошта боша ай 10 подписчик зиёд дошта боша баъд нами номе ки таи сурати ма даку камон баром фарқ надорад чӣ номи ҳарфҳои тоҷикӣ русихати боша яъне ки ҳамин хел ҳарфҳои русихати номуш нависондагӣ боша мисол чизе форатон менависен ҳамин хел боша яъне ки ҳамин хел яъне ки 6 сурат 10 подписчик номи мисол немиш номуш русӣ боша баъдан мисол и логин шай мегирем ними логин копироватш мекунем ҳамин хел сохтем мо бояд та бисозем да ҳамин хел фарқ надорад агар сохтагӣ тайёр дошта бошагон сайтино даркорам бизаниш меша баъд чо мекунем инҷа да яккали нами значока фаромӯш накунем бародаро ҳамира бимонен аввал ҳамира мемонӣ баъд выставить мекунӣ
мисол аму номи сайти ман мисол lagdron.tg11 амира амҷа мезанам, яъне робот мекунам, проверит мекунам, тамом уже агар ба ҳамин условие ки аминҷа тоғра бигирад, тамом уже заданиё меброя. яъне ки ман ҳамин заданиёро випонид мекунам, мара пул мета. фаҳмидем? вақте ки мара пул дод, ба ман метавонам мисол подписчик лайк просмотр истифодам заказ кунам бе ягон чи. ин заданиё бардор инора, яъне ки ин одамода подписаться мекунӣ, випонид мекунӣ, подписаться мекунӣ, тара пулут мета. ҳозир ман нишон метам чӣ хел, яъне ки подписаться мекунӣ чӣ хел пулут мета. ҳозир бестина нишон метама. мисол яша вибр мекунем. вақте вибр кунем инҷа меброя. якам бор вақте ки мисол якам бор дорманда на хел контракт вақта мегирам, агар 3 секунд бест. مثل وقتی زدن برآمد اینجا مثلا ما باید فقط اینستاگرام پروگرامش خاطی کنیم، با یگان سایت پد دیگه نداریم، فقط پروگرام اینستاگرام خاطی خودش خاطی بدون کار کنیم می‌داریم. اما داند پادپیس میکنیم، نظر میکنیم، پرایوت میکنیم، پولمون میتره تمام. یعنی که همین خیلی مثال دیگه شب ویبر میکنیم، پروگرام فقط پروگرام اینستاگرام خاطی کار کنیم، پروگرام خاطی می‌داریم، پادپیس میکنیم، نظر میکنیم، پولمون بعد وقتی پادپیس میکنیم همون سایتی که پریویازت کردیم که با همون سایت پادپیس کنیم که پولتون نمیته. مثال پادپیس نظر میکنیم، پرایوت тарзи корш вообще қӣн нест. подписаться правили тамом пула гирифтан мегирам. хел мисол ҳамин ним соат бишини сар ҳамда кор кунӣ, мумкин ки 1000 подписчик даже зиёд заказ кунӣ. яъне ки ихтимол баста қини надорад. ҳамин хеле просто агар мисол бикунед, мисол чанд қайфат ҳамин хел заказ кардан мекунед, провели подписаться провели тамом, ҳамин хел қини дорад. баъд ҳамеша аҳамият дорад ки через программа кор кунед, программаш хатиб дуроен ба ҳамун сайте ки привязит кардан ба ҳамун кунед. мисол ҳамаро lagdron 11 хат мисол ҷо привязит кардан ба ҳамун подписаться кардасем, пулама додесем ба ҳамин хел шумо кунед, пулатона додан мегирад. вақте мисол ман як минутам кор кардам накардам 10 сент кор кардам, фаҳмед 10 сент кор кардам уже дамҷа буромад. ана и пул да иҷа барои ки пула айҷа заказ карданаш иҷа бурорем, инҷа диди нолай айҷа бояд иҷа бурори вивод бояд кунӣ, яъне ки пул иҷа буроя и пул да бирҷа задания дай ҷои задания дай айҷа мисол 2 сенти мора мисол чӣ хел уҷа бурорем. ҳозир ман нишон метам вивод мекунед, не бажда вивод нависундаги вивод мекунед, пула уҷа мезгаронӣ вивод карданда дидед бардор. инҷа гуфтаги ки на реклам баланс уҷа реклам баланс ай як айнаки ай 10 сент болора буроварда меша. ини реклам баланс фаҳмед. ҳозир мо 2 сент дорем, инҷа гуфтаги ки 0.1 яъне ки ай 10 сент болора буроварда меша. вақте ки мо заработат кардем 10 сент, мисол ҳамҷа менависем 0 мисол 10 1 мекунем, яъне ки чанд хел заработат кардем, мисол чанд хел хитом вобаста инҷа гуфтаги ки ай 10 сент болора буроварда меша. ҳозир ман 2 сент дорам бародаро, фаҳмедед? ним қадарда ман 2 сент кор кардам, ай 10 сент боло кор кардам, баъд метавонам бурорамш мисол чизе форам заказ канам, яъне ки реклам баланста хитом медонем. мисол 20 сент кор мекунем, 1 доллар кор мекунем, 2 доллар кор мекунем, мисол чанде кор кардем ҳаминҷо мезанед, перевести мекунед, тамом пул яъне ки да и пула иҷа да ин реклам баланс да ҷои заказ канида меброя. баъд медонед ки мисол бемалол чанд хайфорат заказ канед, чизе форат мисол ба чинам пул заказ канед, яъне ки тарзи чиша заказ кардем баъд заказ канед. хулас бардора ҳамин тарзи яъне ки накрутка кардан буд. ба фикрам ака аи гуфтагиҳома фаҳмиден ягон чиза, агар мисол дар байн ягон саволтона мисол агар шумо нафаҳмиден хай нависен, кӯшиш мекунем ки дар телеграм ҷавобтон бидем ҷои нафаҳмидагитон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.